салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Фирӯзас влог. Имрӯза влогро бо пухтани шарлотка оғоз мекунем. Ба мо лозим мешавад 3 то тухм дӯстони азиз. Анамихел тухмро хушрӯ бо миксер микс мекунем, лат мезанем. Баъд 1 стакан шакар, шакарро дар вақти миксер кардан кам ками меандозем то он ки шакари мо хуб мулоим шаванду об шаванд. Вақте ки ҳамаи шакарро меандозем бо ҳамон дараҷаи баланди миксер микс карда, лат зада, баъд 1 стакан орд лозим мешавад. Мо ордро кам кам меандозем ва миксерро бошад дар дараҷаи баландаш намемонем, яъне оҳиста оҳиста лат мезанем то ин ки хамири мо сахтибар нашавад. Баъдан дӯстони азиз, барои пироги мо, ин пироги шарлотка аст, ба мо себ лозим мешавад. Ман 4 дона себи ширин истифода мебарам. Шумо хоҳед себҳои труш ва ҳар гуна себҳои ба табъи худатон истифода баред. Онро пӯст карда ана ҳамин тавр борик борик майда мекунем. Ана баъд дӯстони азиз, вақте ки ҳамаи себҳои мо анамихел омода мешаванд, мо мегузарем ба дигар кори мо, яъне листи худро дӯстони азиз ман бо намун варақи ки барои пухтани пирогҳо, шириниҳо истифода мебаранд, ҳамонро истифода мебарам. Таги онро аввал мо бо сливочное масло шакида молида, баъдан ман себро меандозам листи худба ва аз болои вай хамири тайёри худро. Дӯстони азиз, вақте ки ҳама чизро микс мекунед, аралаш мекунед, хуб бо қошуқ камтар аралаш кунед то ин ки хамир ба таги себҳо низ равад. дӯстони азиз, вақте ки хамирро меандозед, бинед анамин тавр якҷоя мекунед бо себҳо. Ва ман одатан вақте ки хамирро тайёр карда шудам, аз болош чормағз мемонам бо маззааш беҳад бамазза мешавад. Ба шумо низ тавсия медиҳам ҳамин гуна рецептро истифода баред. ҳоло бошад ҳама чӣ тайёр аст. Мо дар духовка мегузорем дар дараҷаи 180 45 ё ин ки 50 дақиқа. инак пироги ман тайёр шудааст дӯстони азиз, беҳад мулоим бо мазза. Болояшро бо сахарная пудра камтар оро медиҳем ва баъдан бурида ба дастархон мегузорем. منم بترسم که یک روزی روشن ای همه آدمی بویترین میشن. منم بترسم که یک روزی روشن
ай ҳама одами бойтари намнаша. اینجا دوستان عزیز من میخواستم یک سالتی سبک آماده کنم با انامین سیر. با ما لازم می شود 3 دانه تخم، پمیدور، برگ سالاد و انامین سیر. اول ما در тарелкаи худ лайли худ барги салатро мегузорем барои ороиш додан ва баъдан оғоз мекунем. дӯстони азизи ман, чӣ тавре ки гуфтагӣ будам, ман хелоҳам рӯзои корӣ банд ҳастам, корам зиёд аст. аз ҳамин сабаб ҳам вақте ки камтар бекор мешавам, баҳри шумо пухтупазҳои худро тайёр карда мехоҳам нишон бидиҳам. умедворам ки ба шумо мақбул мешавад. دلم یک در زنم از تو خبر ندارم با دیگر امیدوارم در یاد خود بیدار کی میتوانیش باز روم نه هر وقت با عشق خود عاشقان یک جا شوم одатан барои ин гуна салат мо метавонем танҳо ҳамин гуна сирро истифода барем. дӯстони азиз, ин барои греческий салат аст ва беҳад маззааш ҳам хуб аст, сахти бад туршам нест, шӯр ҳам нест, беҳад мағз аст, тавсия медиҳам. инҷо бошад салат ҳам омода гаштааст. чӣ хел рӯзи хуб аст дӯстони азиз, рӯзи якшанбе ҳам салат ҳам омода гаштааст, ҳам пирог ва ҳама хурсанд аст. марҳамат, ба дастархони мо биёед ва бичашед ки чӣ гуна пироги болаззати себӣ омода кардам ва инчунин салати беҳтарин.
дӯстони азиз, ин хариди ман дар рӯзи шанбе буд. Мехоҳам ба шумо нишон бидиҳам. Анамин гуна қошуқ ва вилкаҳои пластмассавӣ барои ягонҷо рафтан, барои пикник ё ин ки бо дӯстонам ягонҷо равам истифода мебарам. Инро гирифтем. Пас мо папугай дорем. Барои папугаи худ ана ҳамин гуна санг бо ҳар гуна витаминҳо гирифтем. Ҳоло бошад он истифода мебарад. Баъдан дӯстони азиз, мо средства для мытья посуды, ана ҳамин навъи средстваро ба шумо тавсия медиҳам. Харид кунед, беҳад нағз аст. Камтарак мерезед ва шампунаш бисёр шуда меравад, бисёр ҳам нағз аст. Ба шумо тавсия медиҳем ана ҳаминро харид кунед. Баъдан дӯстони азиз, боз дар ин ҷо мо гирифтем. Дар хонаи мо хоҳарам бисёртар ана ҳамин гуна лейсро дӯст медорад ва истеъмол мекунад. Лейс лобстер таъмаш беҳад хуб аст. Боз якто лейс лобстер гирифтем, дуто. Ана ҳоло бошад вақте ки кино тамошо мекунад вай ҳамин гуна чипсро хӯрда лаззат мебарад. Ин лист барои салат. Баъд дӯстони азиз, сливочное масло, ин барои пухтупазҳои ман. Беҳад маслаи хуб аст. Таъмаш ҳам хуб аст. Инро истифода мебарам. Ана баъд дӯстон, ман милкаро хело сахт дӯст медорам. Дар ин ҷо мо милка софт чоколейт харид кардам. Ҳамин гуна кексики. Маззааш хело ҳам хуб аст. Дар дарунаш чормағз дорад. Баъдан гречка. Дӯстони азиз, дар хонаи мо гречкаро хело ҳам сахт дӯст медоранд. Ана ҳамин гуна навъи гречкаро мо харид кардем. Ва дар охир бошад дӯстони азиз, Фирӯзабону бананро беҳад сахт дӯст медорад. Мо банан харидем. Ва бо ҳамин хариди мо дар рӯзи шанбе буд. Ва ҳоло бошад имрӯз рӯзи якшанбе аст. Мо боз барои харид баромадем. Ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки ман чиҳоро харид кардам. Тадам! Дӯстони азиз, имрӯза хариди мо укроп харидем. Ана ҳамин гуна булочкаҳо барои хотдог. Инҷо чакаи ба мазза, сир, беҳад сири хуб аст. Ман ҳамин гуна сир харидем. Баъдан боз вазир нишон медиҳем. Дар ин ҷо бошад камтар тухм, боз хлеб, ин ҳамчун кулча аст, беҳад бамазза барои тайёр кардани сендвичҳо, гамбургер. Чипс гирифтем, боз чипс. Ҳамин гуна печеньяҳо беҳад бомазза аст. дӯстон, ба шумо тавсия медиҳем харид кунед. Мо одатан рӯзҳои шанбе, якшанбе харид мекунем. Дӯстони азиз, барои ҳамин ҳам хостам ба шумо распаковка ва чек кунем. Мо боз банан харидем. Чӣ хеле ки гуфтам, бананро хело сахт дӯст медорам. Ана баъд дӯстони азиз, ин ҷо боз ҳамин гуна печенья шумо ба тавсия медиҳам. Боз чипс беҳад нағз, таъмаш шӯр аст. Ана баъд ин гуна киндер чоколейт, шоколадҳои киндер беҳад бомазза. Милка дӯстон, милкаро хело сахт дӯст медорем. Ана мин гуна милка, дарунаш бомазза аст. Орео, ин ореоҳои нав баромад. Таъмаш ҳам хело ҳам бомазза аст, тавсия медиҳем. Ана баъд мо гирифтем твикс. Дар хонаи мо шириниро беҳад сахт дӯст медорам. Дӯстони азиз, вақте ки ман шортс мекунам, дар он ҷо шириниҳои худро нишон медиҳам. Ман ҳамаи он шириниҳоро танҳо худам намехӯрам. Дӯстони азиз, барои ҳамин хавотир нашавед, нагӯед ки бисёр ширинӣ нахӯр. Мо онро дар хона ҳамамон мехӯрем, ҳама каса мехӯрем. Барои ҳамин ҳам шумо фикр накунед ки дӯстони азиз, Фирӯзабону ин қадар зиёд шириниро мехӯрдааст. Ва
ин ҳама шириниҳои мо барои як ҳафта кофист. Яъне ки мо дар як ҳафта ҳамин шириниҳоро мехӯрем. Аз он сабабе ки дар хонаи мо ҳама коргар ҳастанд, рӯзои корӣ мо харид намекунем дӯстон. ва ҳамин тавр дӯстони азиз, ин буд хариди имрӯзаи мо ва влоги ман ҳам ба охир истодааст. умедворам ки ба шумо маъқул шуд, писанд омад. лайкро ҳатман гузоред дӯстон, лайкро фаромӯш накунед ва раҳмати калон барои дастгириятон. бо влогҳои Фирӯзаҷон бимонед. То влогҳои дигар, хайр.